дар ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи Ёвон дар баробари бунёди даҳо иншооти таъиноти гуногун маъракаи ниҳолшинонӣ ва тозаю озода намудани муҳити зист низ вусъат меёбад. имрӯз дар мавзеъҳои истироҳатӣ, кӯчаву маҳаллаҳо ва назди биноҳои истиқоматӣ маъракаи ниҳолшинонӣ сурат гирифт. гузориши ҳамкорони мо. маъракаи ниҳолшинонӣ дар ҷамоати шаҳраки Ёвони ноҳияи Ёвон бо ширкати фаъолонаи омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳо, кормандони ташкилоти идораҳо ва сокинон сурат гирифт, ки дар баробари шинонидани ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ ҳудуди шаҳрак, кӯчаву маҳаллаҳо, шафати роҳҳо, назди биноҳои маъмурию истиқоматӣ ва соҳили ҷӯю каналҳоро тозаю озода намуданд. тадбири тозагии маҳаллаҳо, шинонидани гулу буттаҳо ва ниҳоли дарахтони ҳамешасабз дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда шуда, охири ҳар ҳафта рӯзҳои шанбею якшанбе гузаронида мешавад. бо доир кардани корҳои ободонӣ, тозагии маҳаллаҳову муҳити зист ва мавзеъҳои истироҳативу фароғатӣ ободу зебо гардида, бо ин роҳ маърифати экологии сокинон низ баланд бардошта хоҳад шуд. дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки Ёвон дар мавсими имсола садҳо бех навъу намудҳои гулу буттаҳо ва ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ шинонида шуд, ки ба симои он ҳусни дигар зам намуд. чунин тадбирҳои ободонӣ бо мақсади тозаю озода нигоҳ доштани муҳити зист минбаъд низ ташкилу ба роҳ монда шуда, дар он сокинону кормандони ташкилоту муассисаҳо ҷалб карда мешаванд. ин мавзеъи дар гузашта нообод бо шинонидани ниҳоли дарахтони ҳамешасабз ва анҷоми корҳои ободонӣ ба макони ободу зебо табдил ёфта, барои сайру гашти сокинон мусоид аст. ҳудуди ҷамоати шаҳраки Ёвон дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ободу зебо гардида, бо бунёди даҳҳо иншооти наву замонавӣ ва коргоҳҳои истеҳсолӣ дар баробари муҳайё намудани ҷойҳои нави корӣ, шароити кору хизматрасонӣ боз ҳам беҳтар хоҳад шуд. тибқи нақшачорабиниҳо дар мавзеъҳои алоҳида ва кӯчаву маҳаллаҳо бо ташкилу ба роҳ мондани маъракаҳои дастаҷамъона, ниҳоли дарахтони ҳамешасабз ва гулу буттаҳои ороишӣ шинонида мешавад.